зебо, муднок ва замонавиро пешниҳод менамояд. Шоурум Гелос мағозаи бузургтарини сарулибос ва лавозимоти туркӣ дар Тоҷикистон аст. Суроғаи мо олами китоб дар рӯбарӯи Садбарг. ассалому алайкум рафиқони азизи, ман барномаи дурбинро шурӯъ мекунем мустақим аз радиои Азия плюс. Ман Норзу Исоев бо шумо ҳастам ва имрӯз воқеан медонед дӯстони ман, имрӯз ҳамаамон кайф мекунем. воқеан имрӯз рӯзе ҳаст ки бачаҳои аҷоиб ба студияи мо омаданд. ин бачаҳоро ҳама мешиносанд. ин бачаҳое ҳастанд ки дар як муддати кӯтоҳ фазои интернетиро фатҳ карданд. дили миллион нафар онро ба даст оварданд. дар бораашон дар ҳама ҷо ҳарф мезананд. агар ягон бизнесмени калон, ягон соҳибкори бисёр калон, ягон кушодашавии мағоза ё ин ки тарабхона ё чизе дошта бошад, ҳатман ба ҳайси меҳмонҳои олиқадр ин бачаҳоро даъват мекунад. шӯхиҳояшон намакин не, ман хато кардам. мурчдору қаламфурдору занҷабилдор, шӯхиҳое ки кайф мекунем. Занҷабил бро меҳмони студияи мо аст. бачаҳо ҳаматон хуш омадед. салом алайкум. табатон болида ҳаст? раҳмат. ва мехоҳам пеш аз ҳама бигӯям ки занҷабил бро яъне чӣ? занҷабил бро яъне контенти тез, яъне бародари тез. ин хеле ҳисоб дида мешавад. бародари тез. ва хотиррасон мекунам ки меҳмони барномаи мо ҳунармандони умуман агар гурӯҳ бигӯем, намедонам чӣ бигӯям, гурӯҳи занҷабил бро, Матеош, Фред ва Ҷума. бале. Матеош, хуш омадед ҳаматон. Занҷабил бро яъне бародарҳое ки шӯхиҳои занҷабилӣ доранд, ҳамин тавр? Аҷоиб. ин идея ки аст, Матеош? ин идеяи занҷабил бро, ами номи группа идеяи ман аст. занҷабил бро ин аз ки ҷо пайдо шудааст, аз вақти мо гурӯҳи брейкданс будем як вақт, баъд ами нома баровардем занҷабил бро, то есть қаламфур, яъне шӯхиҳои тези бад. дар он давро вақте ки мо мусобиқаҳои спортивни доштем, дар онҷо гурӯҳмон занҷабил крю ном доштанд, командаи занҷабил, яъне остри перце, бачаи тез. баъд вақте ки юморда омадем, фикр кардем ки чӣ номонем, бисёр вариантҳо буданд. баъд гуфтем ки биёин занҷабил, Матеош гуфт ки биё занҷабил мемонем, нигоҳ кинем ки занҷабил ҳам тез аст, яъне ки ҳар кас хӯрда наметавонад. аммо баробари ҳамин юморе ки мо метем, ҳаҷве ки мо метем, ҳар кас фаҳмида наметавонад. инам ҳам хел боз як хусусияти дигар дорад ки дар вақти авқот бо занҷабил иштиё омадан мегирад, иштиё баланд мешавад. ана контенти мо ҳам, юмори мо ҳам ҳар чанде ки тамошо мекунем, мехоҳем боз зиёдтару зиёдтар тамошо кунем, талаб мекунанд. ва ҳамин занҷабилам вақти хӯрокхӯрӣ тунд аст, тез аст, вале мехоҳӣ боз мехоҳӣ. ва як чиз дигар, яъне занҷабил крю чӣ кор мекард? занҷабил крю брейкданс, рақс мекард, рақс брейкданс дар мусобиқаҳо иштирок мекардем, мусобиқаҳои осиё меона, дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, хеле мусобиқаҳо ҳамин як гурӯҳ доштем, брейкданс. бале, ба брейкданс баромад мекардем. ба сармо то мехӯрдем да. ва он ҳаракатҳое ки Майкл Ҷексон мекард, лунни походка ба истилоҳ, он чизҳоро метавонед? метавонем, не ки ин дар брейкданс пуш нест. ин дар брейкданс нест? Не, аслан дар брейкданс рақси варзишӣ, бале, элементҳои акробатикаву гимнастикаву ин чизҳо. яъне шумо аз хурдӣ бо ҳам ба воя расидед. чӣ гуна аст зиндагии шумо? чӣ гуна шинос шудед аслан? Матеош? дар ҳамин брейк рости гап мо соли 2006 где-то шинос шудем. дар вақти ман мебиём зал брейкданс машқкунӣ мебиём, баъд Фреда мебинам, Фред амуҷа машқ мекард, бо як гурӯҳ шудем. амон вақт амихе дигар ҷурагӣ кардем то ҳозира. чанд сол доштед он вақт? чанд сола будед? чанд сола 18, наверное, 18. ба фикрам ки Матеош мактаби русӣ хондааст. бале, ҳамин тавр. кадом мактабро шумо хатм кардед? мактаби 6-ро, барномаи русӣ. ва чанд солаед? 32. вале чаро шумо ин қадар ҷавон метобед? ҳеҷ дар наворҳо ва аслан дар зиндагӣ ман шуморо аз пеш мебинам, фикр кардам ки максимум 24. раҳмат. Фред, шумо чӣ? ман 30. ин қадар шумо ҷавон метобед, мисли бачаҳое ки нав гӯё донишгоҳро хатм карда бошед. Ҷума чӣ?
جوما همسال ما است جوما رو همچون بروسزن میشناسند در نوارهای شما و جوما چی سرنوشت داره چی سرگذشت داره چگونه با شما شناس شد جوما کاتیمو اینم از خوردی کلان شدگی بود از خوردی کاتیمون است و یک پریود در امریکا و در مسکو وای داشته خیلی پوتیشستیا میکردن سیاحت بودن و وقتی که با اومد با دولتی ما اونجا چند خواهد 1 سال 2 سال اونجا ما در زنجبیل بودیم این اومد با کاتیمون همراه شد هم خیلی دوستی ما هم خیلی دوستی موند از خوردی اومدن با ما گفتیم که образи نو یک образи میتیم که در نوارها رولی سپورتسمن فقط بازی میکنه رولی سپورتسمن رولی هم خیلی یک پرسوناژ نو پرسوناژ خیلی فقط جدی بله و به نهایت خوب هم بازی میکنه زیرا همون نگاهش در خاطر همه نقش میبنده نگاهی با خشم و غضب و کی رژیسور یعنی کارگردان این همه کارهای شما است ما خودمون فکر میکنیم ایده را خودمون پاستانوفکا خودمون اپراتور خودمون مونتاژ میکنیم همه کارا خودمون میکنیم نواربرداری رو هم خودتون میکنید همشون خودمون میکنیم توسط دستگاه نواربرداری یا با تلفن ثبت میکنید اول با تلفن بود بله توی 2 سال با تلفن بودیم 2 سال با تلفن نیم سال اخیر کامera دار شدیم شکر بچه‌ها میدونید حالا برای مثلا عملی کردن یکی دیگه میگن که پا بالای پا میمونن میگن که تکنیکا نیست شتاتیو نیست پتلیچکا نیست میکروفون نیست اگر انسان بخواهد با یک تلفن هم خودش رو میتواند ما که حواس داشتیم به نهایت حواس ما زیاد بود و ما با تلفن شما با همین تلفن دنیا رو تسخیر کردید دل همه رو یافتید با یک تلفن سیومکا میکردیم با دیگر تلفن آواز زاپیس میکردیم بعد هر دویش رو چگونه سینخرون میکردید سینخرون متادانتیک مونتاژ هم نمیفهمیدیم مونتاژ در تلفن میکردید یاد گرفتیم نه در کامپیوتر هم نداشتیم پیش رفیقامون میرفتیم کامپیوتر در کامپیوتر دیگران و خلاصه که ما فقط چی داشتیم وقتی که در همین ساحه اومدیم فقط شوق و هوس داشتیم دیگه یگان تکنیکا نداشتیم یگان معلومات این چیز نداشتیم کامپیوتر نمیفهمیدیم طرز همون مونتاژ کردن یگان چیز نمیفهمیدیم فقط که باوری داشتیم و شوق و هوس زیاد داشتیم همین چیزا با مرور زمان یاد گرفتن آموخته هم خیلی اومدیم عجیب ماتئوش فرید جوما من میخوام که درباره حیاتی شما بیشتر بدونم زیرا شما روز تا روز علاقمندان زیادی پیدا میکنید و خیلی جالب است برای من آموختن روزگاری شما زندگی شما که زینه به زینه شما چگونه توانستید با موفقیت نایل گردید زیرا زندگی شما یک نوع موتیویشن میشود برای بچه‌های جوانی که شاید حالا کارهایی رو که شما 5 سال پیش میکردید نو میکنند آنها یک کاری شما یک نمونه عبرت می شود برای آنها و اصلا میدونید امروز شما در روزی آمدید که برای رادیوی آزیا پلیوس برای کارمندان رادیوی آزیا پلیوس روزی خاص است امروز 15 اکتبر است برای شخصا من دیروز روزی تولد من بود دینا من 18 ساله شدم امروز باشد دیرکتور رادیوی آزیا پلیوس منیژه احمدова زاد روز دارد یعنی جشن‌های خصوصی پای در پای بهترین روز خیر بیایید اکنون با یک آواز هر سهمون میگویم منیژه زادروز مبارک 1 2 3 منیژه زادروز مبارک رحمت بچه‌ها اگه ارزو من زادروز داشتم 2 روز پیش من 18 ساله 13 اکتبر ماتئوش 14 اکتبر ارزو 15 اکتبر منیژه بهترین میخواستم کسانی که ما را تبریک کردند رحمت بگویم برای که بهت بسیار بود اجداد نکردیم برای ما همه در رحمت بچه کو بود باشین سپاس 13 اکتبر زادروز ماتئوش بود یک بار دیگر اگر هر چند 2 روز هم گذشته باشد از نام رادیو آزیا پلیوس تبریک و تهنیتش میگوییم موفق باشد همیشه همین خیلی خنده زیبا در لبان این دو دری عزیز ما باشد و همیشه موفق بگرده در زندگی در کارهای ایجادی و همچنین خودی من دیروز و امروز منیژه احمدova دیرکتور رادیو آزیا پلیوس خلاصه جشن‌های خصوصی ادامه دارند روز از روز جشن‌ها زیاد میشوند تبریک میگویم همه صاحب جشن‌ها رو موفق و سربلند و شادکام باشید منیژه گرامی این قرصک‌ها بهر شما صدا میدهند
خیر اکنون یک سرودی بسیار دلانگیزی رقصی میتونن دنس بکنند آنهایی که حالا در خانه هستند همراهی موسیقی ما. بعد چندی صحبت رو با ماتئوش، فرید و جمعه ادامه میدیم. بچه های زنجبیل پرو امروز مهمانی ما هستند.
проблем. Платежная карта от Финка. Ваши деньги в ваших руках. рафиқон барномаро идома медиҳем. бародарҳои занҷабил яъне занҷабил бро меҳмони мо ҳастанд. ин бачаҳо омаданд ки бо мо каме чақчақ кунанд. мо даъват кардем ва даъвати моро пазируфтанд. ман мехоҳам ки бачаҳо фред матеош дар бораи умуман пейҷ аккаунт саҳифаи инстаграми занҷабил бро ҳарф бизанем ки инро кай кушодед, чӣ гуна таърих дорад? خب این بود هفتم مای 2019 هفتم مای 2019 یکمین ویدیومون ما نشر کردیم در صفحمون و چه خیلی نشر کردیم. اول ما خیلی فکر نمی‌کردیم که تو جدی هم خیلی اکانتی و ما اول گفتیم کنیم بیو خیلی میسنجیم یک تا پارتافتیم. بعد فکر می‌کردیم که این هوزی پیش از پارتافتن میپرتیم هوزی همسایه چی میگن و اینو چی میگن. آخه در فکر بودیم که شاید پارتویم یا نه پارتویم. بسیار فکر با گفتیم خیلی بیو میپرتیم هرچی بود بود. یعنی اول فکر کردید این فکرهای کنسرواتیوی از کجا که همسایه چی میگوید، خشتبر چی میگوید، میخندند به حال ما. که نول پادپیشی بود. ما یکم بار اکانت نخریدیم با پادپیشکش، یکم بار نکرودکا نکردیم، یکم چیم تازه نول بود. آخه یک تا پارتافتیم و انتظار شدیم. خیلی انتظار شدیم هر یک لایک و هر یک پراسموتری که دوجا میشید هماشا میدیدیم. ماتیوش میگه ماتیوش نگاه که چند تا لایک شد، نگاه که چند. همین خیلی یک مردم ده معقول شد. فرید چی بود صحنه اولین شما؟ صحنه اولین درباره وای ابلاوا. نه چیزی که ما سیومکا کردیم. سیومکا کردگیمون ها برای که در صحیفمون یکمین ابلا آپارتمنت تو این ما نوار دیگه نوار داشتیم. نه که یکم همین در صحیفه یکم همین نشر شدگی همین بود. چه خیلی بود؟ میتوانید همون رو حاضر بازی کنید با هم؟ اونجا با یک نفر دیگه بودن. اول میبینیم روزی من میفهمونم من میبینم در سرتراش خونه و میبینم که موی سر من اگه خیلی پاس کن و میگه چه خیلی پاس کن. من میگم خیلی اگه فوکوس کن تو میتونی که اگه فوکوس کنی که آدم عقل شود. خوب میگه پالاتین سر در سر میپوشونه وی میکنه که موی سرم کلای. من میگم بچه سر کل کردی کو چی فوکوس بود سر کل کردی. این ماتیوش که یک از دیگه میبینه رولی ابلاوچیکو داد میبینه خیلی کیفت میقپه میگه ای فوکوسی ابلاو تیپا رفتیم خدمت. همین چیز مردم همه خیلی قبول کردن که خیلی تیت کردن همه داد دیگه اکانت ها پهن شدن چیز با طلب کردن که با دیگه ویدیو هم کنین همون ایمینا پدچه و همون طرزی سیومکا هم چیز معقول شد ودامده بعد وایو طلب کردن که ما با دیگه ویدیو هم کردن گیریم. ایمو دا با موتیواسیا داد که بیو طلب کردستین کردن. فرید میدونید وقتی که شما گفتید سری ما رو تراشیدن در سرتارشخانه یک چیزی یادم زد. یک شنونده همین رادیو آزیا پلوس چند پیش زنگ زد گفت که پسرم رو سرتراشی بردم. گفت که نمیتراشم سرم رو نمیتراشم. بعد این زن با پسرش گفت است که مایلش نمیتراشیم مثلی پریچوسکای ارزوی سویف میکنیم. بعد وای کودک نفهمیده است. وای کودک بهش چی میدونه که ارزوی سویف کی است چی است؟ گفت است مایلش مثل پریچوسکای ارزوی سویف. سر رو گرفته تراشیدن و با کودک گفت است که این پریچوسکای ارزوی سویف است. کودک بیچاره یعنی کسی که سرش موی ندارد این برند ارزوی سویف حساب میشود. ولی من میبینم که ماتیوش موی سری جنگیله دارد. حالا بچه‌ها جنگیله میکنن. شما مخصوص جنگیله میکنید یا موی سر شما خودش هم خیلی جنگیله است؟ خودش هم خیلی است. بعد صورت‌های مایدکی رو اگر بینید جنگیله هست. بعد من هر روز وای میکنم هر خیلی ریپینه ما اصلا نگاه میکنم موی سر ما. یعنی حاضر بعضی جوان‌ها خودشان جنگیله میکنند شما نمیکنید؟ نه نه که موزی ریختیست است. همین چیزا رو ایزوچات میکنم برای چی میرزد چیکار کنم هر خیل کامبیناسیون هر خیل چیزی وای میکنم. به هر حال موی سر اگر بریزد هم فکر میکنم که حاضر میچسبانند جراحی میکنند. نه حاضر این چیزا مد شدگی است تو اس پرابلم نیست میگیرن از ریش میگیرن میچسبونند. خیریت از ریش میگیرند. ریشی من زرد است سرخ است نمیشه. خیر به هر حال میدونید باز یک چیز یادم اومد که парень женится
бо забони русӣ иҷозат бидед нақл кунам барое ки бо забони русӣ кайф дорад парень женится и после первой же брачной ночи потеряет сознание и девушка звонит маме говорит мама он потерял сознание и мама по телефону дает совет говорит ну девочка моя не надо было все сразу надо было сперва снять румяны пусть посмотрел бы, психовал бы. Потом смело можно было бы отклеивать брови и ресницы. Причем эти брови и ресницы производят в Армении из-за генетических происхождений. Там волосатых людей много. И вы знаете, откуда берут эти волосы? Нет. Давайте не будем. Да, неважно откуда. Холо ин чухиро барои он кардам ки масалан мечаспонанд аз як ҷо гирифта дар ҷои дигар мечаспонанд ва барои ман ҳамчун журналист кунҷков шудам ки аз куҷо мегиранду дар куҷо мечаспонанд ба ҳар ҳол медонед баъзеҳо боз парик мепӯшанд агар мӯи сари шумо пурра бирезад парик мепӯшед не прическаи орзуист бренд аст бренд сол 2 сол пас ман прическаи ма ранги шумо мешавад ки орзу хайр баъд ман мегӯям ки хуш омадед ба клуби мо таки будид бачаҳо биёед дар бораи ҳаёти хусусӣ ҳарф бизанем шумо оиладор ҳастед бале фред шумо нақл кунед аввал оиладор ҳастам шукрона худо Чанд се фарзанд се фарзанд духтар писар духтар писар писар духтар писар писар мисли ман ҳам духтар писар писар дорам фарзанди калонӣ чанд сола 8 сола синфи се синфи 2 писарҳо хурдсолҳо бале писари дуюмгим 6 сола писари хурд 2 сола фред зани шумо ба кори эҷодиятон чӣ гуна муносибат мекунад паддержка фақат паддержка барое ки мо якам хел ҳамдигари ҳам хел фаҳмондагием ки он кас ма наоборот мотиватсия метиҳад ки ман ӯ пешравӣ ман мехоҳад ва дар ҳар якам коре ки ман мекунам ба ман мотиватсия метиҳад ту дастгирӣ мекунад мая фақат паддержка мекунам аҷиб аз ин ҷо бармеояд ки шумо интихоб карда ошиқ шуда сухтаву пухта якдигарро гирифтед бисёр хуб пас мо ба ин бону дуруд мегӯем ба бонуе ки як марди зеборо як ҷавони пурҳунарро як ҷавонмарди бисёр ҷавонмардеро ки мардум дӯсташ медоранд ин қадар покизаву зебо нигаҳдорӣ мекунад эҳтиром мекунад дӯст медорад сипос мегӯем фарзандони шуморо нигоҳубин мекунад акнун ман мехоҳам дар бораи Матеош бидонам Матеош чашмҳояш бисёр чашмҳои айёш одами айшпараст яъне мегӯянд ки чашмҳои шахсони кайфи айшпараст ин гуна Матеош лабай ман шуламандаво ранг рӯи Матеош камтарак парид ман соҳиби як фарзанд ҳастам як духтарча дорам 2.5 сола аст интересни духтарча савол дода кофтан гирен бале Матеош яъне як фарзанд доред шумо ҳамагӣ як фарзанд дорам аз ҳамин гирди атрофи мо фаред якум зан гирифта буд ба фикрам якум зан гирифта буд ман қариби охирон гирифтам дери баъд гирифтам да чаро бале намехостам зан гирам намехостам яъне онҳоеро ки зан гирифтан дидед хостед ки зан нагиред наверное рости гап ҳоли зори зандорҳоро дидед фред омад як рӯз гуфт зан нагир не ҳама хел шуд хеле стремления надоштам зан гирам яъне омода набудед да бисёр хуб ҳоло зиндагӣ чӣ тур аст зиндагӣ хеле хуб аст хай ба фикрам ки мо баъзе сиру асрорро барои барномаи ногуфтаҳо мемонем да чунки баъд аз ин ҷо меравем бар ногуфтаҳо ман дар саҳнаҳо мебинам ки ҷума камгап аст бо як нигоҳ ҳамин хел характери худашро нишон медад меравад вале дар зиндагӣ ҳам мебинам ки ҳамин хел дар саҳнаҳо камгап дар зиндагӣ ҳам камгап аз аввали барномаи мо чизе нагуфтааст барое ки фақат нигоҳ кардестай ва ки мо чӣ хел гап мезанем рости гап ҷума хеле персонажи камгап нест то есть дар наворҳо персонажа не ки дар асл сергап аст
сергапу ва моя торпеда мекунад моя пешпеш мекунад ҳар хел ҷоҳода бисёр гап мезанану маслиҳат мекунану хали ранги торпедаи мо ҳастанд мо аслан 4 нафар ҳастем чорунги нафармон аз сабабе ки доим дар кор аст ва он кас ки коргари давлат аст он наметавона худашро нишон додан кадом коргари давлат ва як вай мо махфӣ фақат аҷоиб лоақал бигӯед ки дар кадом соҳа кор мекунад дар кадом соҳа кор мекунад соҳаашро ақаллан дар бигӯед соҳаи финанс соҳаи иқтисод бале дар вазорати молия безопасность финансов да безопасность финанс тамом омиқа яъне дар вазорати молия ё дар ҳукумат вазорати молия дар вазорати молия дар кадом шуъбааш национальный банк дар бонки миллӣ бале бонки миллӣ ман директорашро мешинасам кӣ бошад номша намегирем он кас ҳам аммо аз даври аввалин ҳамин саршавии занҷабил ҳавай ба мо як сабаб шуд ҳамсоли шумо аст вай камтар калонтараи мо лекин вай ҳамун сабаб шуд ҳавай моя пешпеш кард ки мо ҳамун якумин видеомона партем ҳамҷада ва ҳавай моя шумо чӣ хел шиносудед бо корманди банк ки чанд сола шумо калон аст вай вақт набуд корманди банк ҳам брейкдансист буд бисёртар мегӯям ҳозир ҳама худашон хеле махфӣ кардагира агар не пеш дар яхе вазирои мо метавонанд вохӯрданд ки даври пешда ва ё брейкданс машқ мекарданд аҷоиб мо ҳам сообщество дорем ҳамин хеле ҳастанд барои ки аз соли 1980 дар инҷа брейкданс буд дар бачаҳо ман дар байни сектантҳо афтодам мебахшед ҳоло реклама баъд суҳбатро идома медиҳем Реклама.
суроғаи мо олами китоб дар рӯ ба рӯи садбарг. дӯстони азиз, барномаро идома медиҳем. моро на танҳо мешнаванд, балки мебинанд. мо тавассути YouTube мустақим нашр мешавем аз шабакаи YouTube Азия Плюс ТВ. марҳамат, ҳамин ҳоло ба YouTube дароед ва шабакаи Азия Плюс ТВ-ро пайдо кунед. мустақиман мо онҷо нашр мешавам ба бинандаҳое ки аз тамоми гӯшаву канори дунё моро ин замон тамошо мекунанд. ман салом мефиристам, саломи худамро ва саломи Матеош, Фред ва Ҷумаро аз Занҷабил Бро. Матеош, Фред, Ҷума, ман фаҳмидам ки як нав продюсери шумо аз корҳои шуморо пеш мебарад, ҳамин тавр? ин тавр ки бошад, иҷоза бидиҳед ки дар бораи худаш нақл бикунад Ҷума. ман мехоҳам ки Ҷума ҳарф бизанад, садои Ҷумаро бишнавам. марҳамат Ҷума, мехоҳам ки дар бораи худатон қисса кунед. Ассалому алайкум. ва алайкум барсалом. Мумкина ҳами қисса нашуд, чӣ қисса кунем? чӣ гуна шинос шудед шумо? мо ҳамун даври пеш вақти ҳамун брейкданс машқ мекардем, ман қадами бачаҳо брейкданс машқ мекардем. То есть мо ҳамун вақт 2006 сол ма Фреда мешиносам, қатиш ҳам дидагем аз 2006 баҳ 15 сол 2006 даш якум бор шинос шудагем, баъдам хеле ҷура шудагем ҳамун вақташ. баъд то ҳозира омадагем ҷурагӣ. чаро дар саҳнаҳои аввал шумо набудед? ман Россияда будам, Москвада будам. дар Россия чӣ кор мекардед? кор мекардам. чӣ кор? IT компанияда customer support хеле, то есть служба поддержки клиентов да кор мекардам. кори нағз доштед? маоши хуб доштед? маъқул буд мада барояме ки кори англисӣ буд. шумо забони англисиро хуб медонед? мешава гуфтан. дар куҷо таҳсил кардаед? дар куҷо хондаед? учился англисӣ? не, аслан маълумоти олӣ, высшее образование, где учились? бухгалтерское образование. Английский язык где изучали? в Америке. в Америке. бисёр хуб. чаро шумо Америкаро тарк кардед, Россияро тарк кардед, ба Тоҷикистон омадед ва ба Занҷабил Бро даромадед? яъне Америкаро аз баҳраш гузаштеду Занҷабил Броро интихоб кардед? чаро? ман фақат Америкада будагӣ нестам, ҳар ҷода будагим. хеле гаштагиам я вақт будагие ки аэрофлотда кор мекардам, баъд ҳар ҷо мерафтам. хеле аз Занҷабил омадагӣ будам Тоҷикистон, занг гирифта будам Тоҷикистонда. омадам занг гирифт. занг гирифтед? занг гирифтем. фарзанд доред ҳоло? иншоаллоҳ мешавад. мешавад. чанд вақт шуд ки занг гирифтед? ягон мумкин 5-6 моҳ шудагида. шаҳбача. туй дар куҷо гузашт? дар Душанбе. дар шаҳри Душанбе. дар кадом тарабхона? Якасарой. аҷаб. сарояндаҳо ки буданд дар туи шумо? Далер Назаров буд. аҷаб. Аброр Назаров буд. баъд Асаншо буд. шумо ҷавони бадахшонӣ ҳастед? бале. ча ранг? башан? қилуғи бисёр. верод. агар ба забони мумкин ки ба забони русӣ мешед дози камтар зиёдтар хеле информация медонам. хеле как-то дар як вай гуфтестен да, хеле интервюш хеле ранги озод нарафтестай. барои чӣ озод нарафтестай? Говорите по существу. То, что по сути я могу, на русском неудобно. Давайте, как вам удобно? Давайте. Хорошо, вот на русском какой вопрос? Хорошо. Вопросы, то, что было. Расскажите про себя. Нам очень интересно, почему вы... вот люди, которые говорят, есть такая поговорка, я не знаю, это афоризм, либо поговорка такая. Говорят, люди с двух мест не возвращаются. Из рая и из Америки. А вы вернулись. Да, я бы так не сказал, если честно. Америка, да, прекрасное место, очень все красиво, все четко, но по сути много очень других интересных мест. Я вот много где побывал, начиная там, не знаю, с Токио до других вот, в европейские страны. И очень много красивых мест, интересных мест, где можно также вот... Токио очень мегаполис интересный, я тоже был там. Вот вы тем более чувствуете, да, эту атмосферу, там, чистоту вот эту. Очень. То есть очень все грамотно. Да. Чего не скажешь об Америке. Не, в Америке также есть определенные места, где комфортно можно прожить и двигаться, я имею в виду. Сейчас в перспективе что у вас намечается? Какие планы?
Я думаю, об этом не хотел бы сказать, потому что это планы уже. И... Ну, помимо творческой работы в Занджабил Бро, у вас есть, наверное, какие-то занятия, другие, допустим, Если честно, последнее проекты? время в основном только Занджабил Бро. Только И Занджабил Бро. Много времени, да, уделяется. Но просто Занджабил Бро на данный момент работает на разных проектах. А Занджабил Бро рентабельная, она отвечает, то есть оправдывает все вложения? Или как? По-моему, да, потому что... Как источник дохода? Ну, я бы не сказал, что это источник дохода, это прежде всего вот это драйв. то, что Спонсорская вот это- поддержка или просто какие-то другие? Никаких спонсоров нету у Занджабил Бро. Почему вы бизнес предложения не делаете? То есть рекламные предложения не делаете компаниям от Занджабил Бро? Я думаю, на этот вопрос уже мог бы Фред ответить более детально, потому что я не влезаю вот в эту часть там договоров, там вот этих... Денег. Денег. И суть в том, что, допустим, на данный момент Занджабил Бро работает на с разными проектами, и очень много загруженности. И даже в связи с этим, поэтому также вот войны позже выходят чуть-чуть с задержкой. Ну вот, если проектов много, почему бы не открыть студию Занджабил Бро? Не планируете в будущем? Я думаю, вот сейчас Фреду передам, и он дальше вот ответит на эти детальные вопросы, которые также, наверное, интересуются народ этими вопросами. Джума, хулуги бисёр. Спасибо. دوستانی عزیز بعد چند صحبت رو ادامه میدیم با فرد و ماتئوش. این زمان ما با قهرمان خاموش، پرسوناژی که فقط خاموش است و با نگاه تهدید و میزانش همیشه در صحنه‌های زنجبیل برو شرکت میکند با جوما. بعد چند با صحبت رو ادامه میدیم. با ما بمانید، دور نروید. من از شما خواهش میکنم دوستانی من.
газета «Политика». Это была последняя.
рафиқони азиз, суҳбатро идома медиҳем бо меҳмонҳо Занҷабилбро. бачаҳои Занҷабилбро омаданд ба радиои Азия плюс. Як бори дигар ман дуруди шуморо ба онҳо мерасонам ва моро ҳам мебинанду ҳам мешунаванд. Телефон аст 44 6 107 107. Вайбери мо ҳам дар ихтиёри шумо аст 88 4 107. Агар шумо берун аз қаламрави Тоҷикистон қарор доред, аввал бояд плюс 992-ро бичинед, баъд 88 4 107. метавонед паёмҳои худро, саволҳои худро ба бачаҳо фиристед. ман назар афкандам ба саҳифаи вайбери радиои Азия плюс ва инҷо хабарҳои бачаҳоро дарёфтам. инҷо бачаҳо менависанд. Ҷумахон яке аз шунавандаҳои мо аст, мухлиси шумо. мегӯяд ки чаро видео, яъне саҳнаҳои бачаҳо вақтҳои охир кам ба назар мерасад. ба фикрам ки ин савол ба ҳамаи шумо дахл дорад. чаро кам? ин савол да ман ҷавоб метиҳам. барои чӣ кам? барое ки ҳар чанде ки подписчикои мо зиёд шидан мегиранд, ҳамон қадар мудdat нагрузка зиёдтар омадиста ва мо ранги чӣ хел мегӯянд, ответственность, ранги масъулияти вазбин дар болои мо, ки мо фақат бояд видео карда партоем. ва инҷа бо як моменти дигар ҳаст, ки мо дар тори як инстаграм кор намекунем. ҳозир ҳамон як вақте шидагие, ки инстаграм вақте бисёр талаб карда истодааст. мо беғарз аз ин дигар проект, дар тори дигар проектҳо ҳам кор кардастем. дар тори проекти ютуб бо дигар барномаҳои дигар дорем ва ҳар хел аксияву проектҳои бо берун аз Занҷабил, ҳар хел дар ҳама соҳа, чанд соҳада кор карда истодаем. барои ҳамин именно айни ҳол ҳамун чанд проект рӯбарӯ омадагиянд. ҳамин сабаб не ки мо бо кӯшиш кардастем, ки новобаста ҳамаи ҳамин нагрузкаҳо мо бо кӯшиш кунем, ки ягон видео пешкаши тамошобино кунем. омода ҳастанд. мо якчандта идеяҳо дорем, наворҳо гирифтагиему, ҳамун вақтеш ки мо бояд партоем. ҳар як ин чиз контрол карда мешавад. просто гирифта партофтан ё ки ин хеле мо наметонем карда. ҳар як чизи мо бо нақша меравад. аввал фикр мекунем, нақшаша мекашем ва кай бояд партоем. барое ки ҳар як ҳамин чиза омӯхта мо аз рӯи нақша кор карда рафтастем ва хаста набошану зиқ нашаванд тамошобинони мо, шунавандагон. мо дорем, омода ҳастанд видеоҳо, фақат камтар сабр ҳатман мешаванд. ай ҳамин сабаби дигар проектҳо мо камтар дер видео кастем, як ҳафта ба як бор. хуб, фикр мекунам ки ҷумахон ва дигар мухлисони шумо шуниданд дар як ҳафта як бор. бале, сабабаш ҳамин будааст. ва як чизи дигар, шумо ки дар ин система бисёр таҷриба доред, масалан нисбат ба ман, мо инсонҳои асри гузаштае, масалан бо нигоҳҳои академикии худ камакак фарқ мекунем аз шумо. ин бозорро, бозори интернетиро шумо хубтар мефаҳмед. ман бояд чӣ кор кунам, ки инстаграми ман ба пеш биравад, ютуб канали ман ба пеш биравад? мехоҳам аз шумо маслиҳат бигирам. матош мегӣ? мугум хайр, ман мегӯм утрам дополнять ки ман фикр мекунам бисёр чиз аст. коллаборатсия, якум коллаборатсия кунед. чӣ тавр? коллаборатсия қати мо коллаборатсия ягон чиз метиҳад, да, подписчикҳо метиҳад, баъд барномаи интересный, баъд сторис, например. сторис мо аҳамият намедодем пеш сторисро. постоянно сторисы нужно делать. Фақат сторис, чтобы одамҳо одат мекунанд. Кани шумо чӣ мегӯед ирӯз? Кани шумо куҷо рафтед? майлаш, ман фаҳмидам ки сторис кардан дар кор. Матеош, фақат ман чӣ гуна сторис кунам? Масалан, ман аз хоб мехезам, чӣ кор кунам? Чӣ гуна сторис? иҷада ман гап мезанам. мавзӯъ. хулоса, шумо чӣ бояд кунед? фақат основной цель, ки шумо фақат бояд активни бошед. ва новобаста шумо чӣ сторис мекунед, новобаста шумо чӣ публикатсия мекунед, именно шумо тарзи ҳаёти худу ва ҳамун контенте ки мехоҳед кардан як направление бояд бошад. сторис да бисёртар аз зиндагии худатон мерава, а лента да именно ҳамун вид деятельности шумо чӣ контент карданед, а сторис да повседневни зиндагии шумо чӣ мерава. медонам, аммо медонед Фред, Матеош, ман наметавонам сторис кунам, масалан
شیرینی خوردیم این شیرینی رو نوار بگیرم و استوریز کنم یا قهوه خوردیم قهوه رو نوار بگیرم و استوریز کنم به نظر من مضمون ندارد یگون چیزی که مضمون داشته باشد بله نه وقتی که اوید یک چیز میروین допустим همه که شیرینی خوردم اینکه ساعتم رو ثبت کنم میگم که ساعت دارم برای که این چیز همه میکنه اگر که شما допустим هر روز شیرینی صورت گیره امروز شیرینی خوردم امروز این شیرینی پگو این شیرینی پگو دیگه باور میکنه اول نمیفهمن اول دا اینترس نمیکنن و اوستا میدروین ایمینا دیدنی که شما این سر کدوم شیرینی میخوری آنا گاب در کجا انا خلاصه که هر چیزی که میکنین همون پادریات کردن گیرین نه که این خیلی که من این خوردم اینم راستی گاب آدم برای که به نهایت زیاد هستن و مردم مودا کمتر پیسان نیست اینش هم کدوم بلوگری که هست همه خوراکش میمونه نه که یک چیز دیگه شاید که دیگران ندونن و نفهمیدن اول اینستاگرام تیار شدگی بود اینستاگرام создали اینستاگرام برای که خوراک از صورت گرفته پرتویند اول اینستاگرام وقتی که همون سالهای پیش وقتی نوک شده شدن آدم‌ها فقط خوراک گرفته میپرفتن صورت میگرفتن امروز منی اصلا عکس صورت بود مقصد اینستاگرام که صورت ها اونجا حفظ شود ولی میدونید مثلا من فکر میکنم که اگر ما اینستاگرام رو بگیریم تقسیم کنیم بین زن و مرد من فکر میکنم که برای دخترها آسان‌تر است پیش بردن استوریز ها چون که دخترها میتونن لبشون رو استوریز کنن یگون عضو بدنشون رو پیششون رو کفا رو ولی برای بچه‌ها دشوارتر است مثلا بچه‌ها نمیتونن که هر روز ریش بگیرن ریش گیریشون رو استوریز کنن جالب نیست برای دخترها آسان‌تر است خوب ده این گپ تو نام راست برای اینستاگرام فقط یک چیز طلب میکنن اکتیو نباشین نو واسطه در کدام ساحت چیکار میکنین اکتیو نباشین و شما تماشابینان خودتون پیدا میکنین در زنجبیل برو کی چی وظیفه دارد این رو برای من بگوید شما به من گفتید که کارهای معمولی و پرودوسری رو جمعه پیش میبرد جمعه هم در نوار کتیمون هست و هم رنگ ترپیده رنگی که گفتم که چورونگی نفری ما هستن این دو نفر اینو ترپیدن ما میشنیم یک جای این جمعه میبیام میشنم میگه چی شده این خیزن کنی چی پرابلمه нужно вот это решить میزنه یا شپالاق یا خیواه جدی میگوید شما نه این نمیمونه مویا که ما همون زونه کامفورت چقور رویم این مو نمیمونه همین چیزا یعنی جمعه شما رو بدور میکنه بله بدور میکنه همین چیزا و ما هم خیلی موتیواسیا گرفته یک جای میشنیم یک چی گنیری رو وقت کرده یک چی میویم خب дальше چی میگن переговор مسائلی که گفته شنید و انا هر خیل دیگه سوال‌ها ها در گردنی من ماتئوش монтаж و ایده و اشتراکی در نوارها انا هم موسیقا و همه چیز ماتئوش یگون اسباب مینوازد ماتئوش اسباب دوتور مینوازد دوتور یا گیتار دوتور انا неки что нас объединяет мы як интерес дорем ва вақте ки оиди вайн оиди видео гап мерава новобаста ки чӣ кор аст мо ҳама якҷоя сарҷамъ шуда дар тори масъала кор мекунем якҷоя همین خیلی وقتی مسئله زنگ میزنم میگن که وا خوردن در کره اویدی کدوم مسئله صحبت کردن در کره اما اوجه من میرم فرید ببخشید یک زنگ تلفنی است الو سلام علیکم اکا و علیکم بر سلام مونده نباشید تشکر زیاد خود رو معرفی بکنید و سوال رو با بچه های زنجبیل برا پیشکش دادید ما همی پشتا سکرگه ویدیوشو نغزن همه گردنی ماتئوش 23 ده دقیقه پس اگر چی باشه اکا ما رویز فتون در بروزدنی نبیه برای شما برای بروزده بسیار خوب قبول انا جمعه سرش رو میجون بوند با علامت تصدیق و قبول کرد پیشنهاد شما رو در کجا میکنیم من میخوام که شاهد این واقعه شم و این رو ثبت کنم در گروه رسانه‌های آزیا پلاس رسانه‌ای بکنم که کی دست بالا شد بهترین سوالی باشد پیشکش کنید رنگ اون کی وری یکو میگه که یک کس ان ویدیوشون دارم میگه که 20 سپتامبر مثلا میگه چند تا میگه 4 تا تو تشکر برادر سوالی هست سوال
барои кор барошон хонам ака. саломат бошед, саломат бошед. раҳмати калом. ташаккур. матеош ин ҳозир як нақш офаридед бозӣ кардед, ман мехоҳам ки ягон чизе бигӯед ба мухлисон ки бишнаванд садои шуморо. як образе аст ки ҳамин гапзанӣ ҳам хеле як вае да як гапзанӣ хоси худша дорад. матеош боз занги телефонӣ аст. алло такроран занг бизанед, мунтазири занги телефонӣ ҳастем. матеош идома медем. бачако буд бошен азия плюс зинда бош надорум тило додан. тарбуз фурӯшӣ ҳам ҷолиб буд. тарбуз фурӯшӣ бисёр вақт муқоиса мекунем, ҳам хеле чизои муқоиса дар он ҷо ихел, дар ин ҷо ихел, ҳамин чиз бисёртар мегузарад. мардуми мо барое ки асосан видеои мо барое чи дар мардум паҳн мешаванд, барое ки вайҳо бисёр вақт ҳамин ҳолата дидагианд дар зиндагӣ, ё кати вайё шудагианд, ё ки дар наздашон. яъне шумо аз зиндагӣ мегиред. бале ҳамаш аз зиндагӣ. ва як чизи дигар ки ҳамаи ки идеое ки мо мекунем ҳамаша мо худамон фикр мекунем, ягон бор аз дигар ҷо намегирем ва идеяи дигар касо ҳам истифода намебарем. яъне ин креатив фикрҳо ҳама аз худи шумост. ҳамашо. ва ҳамин ҳам камтар мушкиле дорад, дар метавонад сабаб шудан дар вае ки барои чи дер мебурояд, барое ки мо фикр мекунем сари ҳар як масъала, мо худмон фикр мекунем. агар ки мисли аксарият дигар блогеро аз дигаро гирифта копия карда сартем, ҳар рӯз метавонем дар як рӯз 4-5 та метавонем карда партофтан, ягон мушкил надорад. ина мо ранги меҳнат ҳисоб намекунем. меҳнат худат фикр кӯ, соз пешниҳод кӯ. на фақат меҳнат, балки моликияти зеҳнӣ, интеллектуальная собственность, моликияти зеҳнӣ. баъди чанди суҳбатро идома медиҳем. дӯстони азиз, бо радиои Азия плюс бимояд ҳоло реклама.
кор мекунам. до пример. Да, баъд мусиқӣ яхе вақт мусиқиро худам мекунам. Аҳа. Аллакай аз мусиқиҳои расмии YouTube истифода мебаред, на мусиқиҳои бегонаро намегиред? Да, ҳама хеле. Аҳа. Матеош, ҳоло камераи наворбардорӣ харидед, ба даст овардед ё ин ки ҳозирам бо телефон? Камера харидем. Штатив чӣ намерасад? Штатив надорем. Баъд стабилизатор надорем барои камера. Пока ҳама хеле. Камера дорем, микрофон дорем. Этого хватает пока. боз як чиз дигар, чароғ доред? Не. Чароғ ҷуро модора мегирем. Пул медиҳед мегиред? асосан тамоми имконията дорем метонем гирифтан, аммо як хусусияте дорем ки ҳеҷ вақт ба ягон кас муроҷиат намекунем. Ҳама вақт кӯшиш мекунем ки аз уҳдаи кор худамон бароем. Ин гуна. Яъне барои ташкил кардани студияи Занҷабилбуро шумо бояд техника бихаред? Бале. дар оянда дар нақша ҳаст? Бале. Як занги телефонӣ аст, мухлисони шумо аянд. Алло. ака озумаем мероҷон. Мероҷ ҷон, салом. мехост як савол кида ака Фреда. ту гуфтум ку дар ҳақиқат ам ку боварӣ кунем ку ҳамҷа як нафас кашида метавона ку абеда чӣ боша хонада? ҳозир Мероҷ ҷон мепурсем. Ташаккур ба шумо. Ташаккур. Шумо фаҳмидед, Мероҷ чиро дар назар дошт? бале, як навор доштем, як видео ки вақти рамазонӣ буд. Баъд ҳамахе ҳолати реални зиндагӣ ки мо вақти рӯзадор будем бениҳоят гӯш надем, ба аз куҷое мегузаштем ки як бӯи форами ҳамахе омад дар бини, аммо нигоҳ мекунем дар ягон гирду атроф нест ягон чи, аз куҷо ин бӯи форам. Ба гуфтем идея рафтем ҳамин хел кардем ки як ҳолати рӯзадорӣ вақте ки мебиём пеши магазин мегузарем, ба Матеош мепурсад, ин роли савдогар мепурсад, мея ки ака ба рамазонӣ барои ифтор ягон чи хона ба лозим аст, одам ки гӯшнае аз ким ки ҷо бӯя мефаҳма, ба мегӯм ки ҳозир бекани я бинам, я нафас чуқур мекашам, видео кат нишон метем чи нафас мерава, нафас мерава аз дуруни хонаи ман мегӯяд, дега мекушам ки уҷа ошай. бо нафас абра ба ман хеле нафаса мекаш, мегӯм ман хонада ошай. помидор бо дринг ба хеле чизо бозӣ дар ҳамонҷа фаҳмонда ҳамин хел смисл кати омадагие ки одами гурусна бӯя аз чанд қад дур метавонад бифаҳмад. бо ҳам қафорам ҳамин нақша ҳозир гуфтаста ки ин бародар гуфтаста ки куя букаш хонаи мо да чай авқот. ҳозир ман серум бародар наметавонам букашда. дар вай ҳолат бояд гурусна бошед. як шабонарӯз бояд Фред ягон чиз нахӯрад. Матеош, ҳамон образе ки бо овози паст, бо овози ин хел хирросӣ шумо образ меофаред, ин идея аз куҷо пайдо шуд? ин идея уже аз ёдам мебурад, аз образ бромада наметавонам. ин идея случайна шуд, случайна импровизатсия. ҳамин хел дар сёмка омад, морам аҳамият надодем ки баъд уже монтажда дидем ки ҳамин образ аҷоиб аст. Мардум ҳам хуб қабул карданд. Да, мардум хуб. мо намедонистем ки ин то ин дараҷа мебиёя мераса. Просто гуфтему мондем барои ки дар кадом саҳна будин? Саҳнаи тилохар. Амон ки надорам тило додар меган. Да, телефурӯшон, барое ки ин идея аз ким ка дар каламон буда, не ки мо амина реализоват намекунем. Ба Матеош гуфт биё мекунем. Вақте кардем ҳамин тарзи, ҳамин овози гуфтагии Матеош дар ҳамун ҳолат, ҳамун образда бисёр падхадид мекард ва ин дар навор яке ҳамин образ пайдо шуд, именно ҳамин овоз. мо фикр накардем, гуфтем хай образ ҳамин овози ҳамин кас, гуфтем роӣ кардем, тамом. Мо фикр накардем ки то ин дараҷа и овоз и образ метавонад машҳур шидан. яъне чӣ гуна шуд ҳамон ҳодиса? дар ҳамон саҳнача чӣ гуна тило? надорам тило дода. аввал ҳама ин чӣ хел шуд? Ин як бо историячаи худашро дора. Агар вақт дошта бошем, дар вақти сохтани ин ҳастан ку дар корвон тило мехарем, тило ба ҳамина гуфтем биёин нақш меофарем, мегирем, месозем. вақте ҳамин сохтанда баъд Матеош бояд, мо гуфтем ки ҳамон аз пучоқи марожне гирифтем ки зард буд, гирифтем. Фред ҷон, бахшиш, боз як занги телефони аст. Мухлисони шумоянд. Алло. Бале, гӯш мекунем шумо. Можно я на русском? Конечно, представьтесь. Меня зовут Марина.
Добрый день, Наташа, Фред. Мне очень нравятся вот вайны, которые ребята делают. Я там подписана на Инстаграме, в Инстаграме на ребят. Просто хотелось вопрос такой, кто вообще является генератором идей и занимается режиссурой постановок? Ну, понятно, что ребята берут с юмором там каждодневные эти случаи, да, из жизни, и это в виде вайна выходит. Вообще, кто является генератором этих идей, кто придумывает, да, эти сцены, да, вайна, хотел такой вопрос. В остальном удачи, ребята. Спасибо. На самом деле генератором идей являемся мы все, и каждый по отдельности, можно сказать. И даже до вайнов мы собирались, и у нас круг. Наши друзья — это вайны, реально. Каждый приходит, просто рассказывал то, что у него произошло в транспорте или что. И у нас уже автоматически срабатывает, что это вайн, и нужно просто добить концовку. Поэтому... То есть определенного автора нету, то есть вы все вместе... Да. Мы сидим, брифингуем момент. Мы просто, кто-то скидывает идею, и какая идея нам больше нравится, мы берем над ним, работаем все вместе. И идет разработка. Да. Но сложнее всего делать концовку, почему-то... нужна концовка, как это, да? Я холаты шики шумо бояд дар YouTube медиде. Чӣ шуд? Чӣ шуд? Чаро шумо намегӯед? Ман мехоҳам ки шумо қисса бикунед. Матеуш, чӣ шуд? Не, як паша гузашт зад навшаки ғалти. дар ҳолати гап задастам, гап заста образам, хе паша зад ғалти дар туи стол бо айстол я тайдига заду супарид. На автомате, да? И концовку сложно придумать, и бывает иногда, что концовка, она бывает, ночью думаешь об идее, концовки не хватает, и она снится тебе. Реально, бисёрахам, халмешаваки, идея мощный дар, хол. Матеуш, ҳатто пашаҳо шуморо дӯст медорад. Дилам сух бешурак. Бахшиш, брат. Фред, шумо сухани худро то охир нагуфтед дар бораи ҳамон образ, гуфтед ки як образи ам надорум тилододар гуфтагӣ. Мо ҳам хе кардему партофтем ва фикр накардем ки образ то ин дараҷа метавона машҳур шидан. Баъд аз байн чанд вақт гузашт, мо бо дигар образҳоя партофтем ва як ҳолате шид ки касе дар Инстаграм ҳамо имна дид ва барои ӯ писанд омад ҳамон моменте ки надорум тило мегарда бо вақте ки ҳамин гапа мега дандонаш тилояй. Ман даёдам зад. И медони ягиҷоя дар Нагорни мужик мешина, он русский, не тоҷики некин вай мекуна, мешина ки просто так штаге мега инай ҷугие. Ким кадом пацан гузашиде мега бачаҳо инай ҷугие. И этот образ запомнился. яъне шумо аҳамият медиҳед ки кадом образҳо бисёр барҷаста ба чашм мерасанд. Медонед, масалан образҳои кондукторҳо ҳам барҷастанд. кардед чизе? Бале, кондукторҳо доштем. баъд вай колл-центрҳо. Колл-центрам дорем. Дар кадом ҳолатҳо бисёр ҳолатҳои зиндаги дорем. инҷо мухлиси шумо менависад: салом ба меҳмонҳои шумо, беҳтарин. баъд як видеои ин меҳмонҳои шумо рафиқом ҳама вегетарианец шуданд. инам як падачаи аҷоиб буд. баъд ҳозир ҳастанд дар ҳар як круг ҳастанд ҷуроҳое ки масалан ягон ҷо мераванд ва пул надорад. ҳавая ба мо ном шавад. ҳамин хеле дар навор мондем ки бигзор вегетарианец гӯям, барое ки вақте мераванд ҳама гӯшт заказ мекунам ва мегӯям манда салат биёрин. баъд рӯзи дигар мега ки барои чи салат? мега ман вегетарианец, ман здоровый образ жизни хеле ду. баъд пагажда худаш бо гӯшт заказ мекуна. И бародар мега ту дина вегетарианец набуди? мега не, просто дина ман пул надоштам барои боз як нафар дигар нависааст: акай Матеуш, я велики нав харидам, ҳай намекунед? боз великет китайский. инҷо як ҷумъахон навиштааст ки Матеуш, ба умеди гапзании шумо як занак аз
хандара қариб беҳуш шавад. ин ҷумъахон ронандаи такси аст, яъне як нафар. саломат бошед. бачаҳо мехоҳам ки ин навбат ҳоло машрӯи хабарҳо садо медиҳад ва баъд аз ин мехоҳам ки дар бораи умуман нақшаҳо ҳарф бизанем ки шояд ягон консерт шумо барпо кунед, ягон консерти махсуси худатонро. ин гуна нақшаҳо нест? консерт не. консерт мо фикр мекунем бисёртар развития дар соҳаи медиа бошад, дар соҳаи медиа ин тарафа фикр кардастем. дар оянда сериал, кино, там дар дигар соҳаҳо бо беғарз ин дигар проектҳомона параллел накардан гирему ва именно соҳаи сериал чӣ гуна сериал? Веб сериалҳо? бале ягон нақша доред ки веб сериал сабт кунед? нақшаҳомон бисёр аст. аллакай сабт кардед ягон чиз? Не оли дар оянда ният дорем ки реалӣ кунем. ин ҳам комедия аст, мазҳака аст? бале не ки як чизе ки бо кадом нақше ки мегирем мо ба тарзи подача видения тарзи мо мекунем, фикр кардем ки агар мо сериал кунем мо чӣ кор мекарда бошем. То, что другие бы не сделали, то, что другие бы не смогли сделать. хайр, дӯстони азиз, роҷеъ ба веб-сериалҳое ки Занҷабил Бро нақша дорад сабт кунад, баъд аз тақрибан 2-3 дақиқа ҳарф мезанем. ҳоло машрӯи хабарҳо дар рӯи мавҷи 107 бо радиои Азия плюс бемонед. мо ҳамеша бо шумо ҳастем. шунавандаҳои азизу гироми қадр,
вақте ки мо дар бораи умуман веб сериалҳо, веб силсила филмҳои интернетӣ ҳарф задем ва гуфтем ки Занҷабил Бро тасмим дорад ки силсила филмҳои интернетӣ сабт кунад ва ман хеле мехоҳам ки мисли ҳамон масалан Columbia Pictures представляет мешавад ҳамин гуна Занҷабил Бро представляет акси қаламфур топ хӯрда пайдо шавад ва як сериали бисёр муҳташам зебо пешкаши бинандаҳо бишавад. Мехоҳам дар бораи ин нақшаҳоятон ҳарф бизанед. Аллакай қадамҳо оҳиста оҳиста пеш мераванд, корҳо ҷиддӣ мешаванд. Матаёш як ду се идея сериал дорем, пока дорабатываем гуфти гапо, некем намехоҳем бигӯем чӣ сериалҳо. яъне секрет аст. бинобар ки мо вайн успеҳ накардестем кардан агар қафои сериал шавем умуман инстаграми мо хоб меравад. бораи мо кӯшиш кардестем ана ҳозир командамон калонтар ки шуд, ҳозир аку успеҳ кардестем кам дигар корҳоям кунем ва бинобар ин успеҳ кунем вайнои инстаграмам пропускат накунем. агар мо қафои сериал шавем вообще инстаграми мо мемонад. барои як ҳолате мехоҳем қапем ки амо сериалам успеҳ кунем. сериалҳои бениҳоят манам мегуфтам ки сериалҳои специфически ҳар хел сериалҳо боша, мо мехоҳем ки ҳамин ҳаётиву не ки дар падачаи мо дар падачаи мо ранги ина мисол қазоқо қирғизо дигар давлатҳо сериалҳои веб сериалҳои чона садоисан ҳамун намуд мо ҳам яктар аз Тоҷикистон мехоҳем кардан ки дар он сатҳ машҳур бошад. дуруст аст ва аслан ҳатто ҳамин шумо корҳои мазҳакавиву хандадорро мекунед, ин ҳам рейтинг аст. шумо рейтинг месозед барои кишвари худ, барои миллати худ, барои умуман халқи тоҷик. рейтингро фақат масалан одамҳои сиёсӣ дар вохӯриҳои сиёсӣ намесозанд. рейтингро сароянда, ҳунарманд, ҳатто масхарабоз рейтинг месозад бо ҳунари худ. Чарл Чаплин як масхарабоз буд. бубинед чӣ хел рейтинг сохт барои Англия. ва мо рейтинг месозем, ҳар кас ба навъи худаш, бо ҳунари худаш, бо тарзи худаш. ва як чиз дигар, як истилоҳи дигар ҳаст дар ҳамин терминологияи интернетӣ, хейтерҳо мегӯянд. ман аслан бо тоҷикӣ мегӯям ғайббачиҳои рӯи курпача. ғайббачиҳои рӯи курпача менависанд, танқид мекунанд, суханони зишт мегӯянд. ба шумо таъсир намерасонад? дар ин масъала чӣ хел ман метавонам ҷавоб дода? дар то ҳамин дар недавних пор мегӯям ку набудан то ҳамин вақтҳои наздик, то вақтҳои наздик мо дар хейтерҳо набудан ва айни ҳол ҳамун хейтерҳое ки пайдо шудагиянд вақте мо анализ карда мебинем, нигоҳ мекунем ки ки ҳастанд ва ё по факту хейтит намекунанд. агар по факту боша мо аз вай дарс мегирем. по факту хейт нест, просто ҳам яке форидшам ғайбат да, барои ки медонам вақте мебинанд ҳама таъриф аст, ба меган не ин хе бояд набошад. дар байн бояд ягон гапе бошад ки ин хеле ва ҳамон гапро бояд ман бинависам. бояд ҳам хеле бошад, барое ки ҳамин хел меравада. мо кадом наворида ки мебинем ҳамун ғайбат по факту нест. баъд як чи хулоса кардем ки сад агар ба чорчӯбаам бошад, бо чӣ андоза видеои хубам бошад, гап мезананд, пайдо мешаванд нафарое ки барои онҳо сахт мерасад положительни ҳамун комментариҳо. шумо чӣ, ба шумо сахт намерасад? ба мо мерасад сахт, конечно. Матаёш, ба шумо чӣ? ба ман сахт мерасад. ин камтар қинд байбека қабул камтар близко к сердцу мерам, зиқ мешам. Матаёш, яъне шумо эҳсосӣ ҳастед? бале фикр мекунам чӣ ба хеле кард, чӣ ба кира мо ғам додем, кира нито кардем, чӣ хе кардем, где мы допустили ошибку, чӣ буд инҷа. ҷума чӣ? ҷума наоборот имоя бо мега ки бародаро мега шуморо ором мекунад. ором мекунад мега ва бенио агар сад кори хубам кунӣ менависанд дар поёнаш. барои мега ин чиза камтар аҳамият тен ва фикр хаёли худтона дар важни чизо монен. мисол концентратсияе ки шумо ҳозир дар ин метену хаста мешавед, но ҳамун энергия мега бисёртар кӯшиш кунед ки дар важни чизо битен ки ай уҷа ягон польза бубра. барое ки дар инҷа вақте ки бо хаста мешавӣ, зиқ мешавӣ, дига фикр хаёл парешон мешавад, дига ай корам бемонӣ.
бале ҳамин дуруст сабаби намбарон мо бо направид мекунад ва ман ҳам тарафдори фикр ва гуфтаҳои ҷумъа ҳастам, зеро шумо энержии худро бояд дар корҳои беҳуда харҷ накунед. ҳамун захираи энержии худро бояд барои худатон сарф кунед. ғай бачаҳои рӯи курпача агар хуб ҳам кунӣ мегӯянд, бад ҳам кунӣ мегӯянд, накунӣ ҳам мегӯянд ки чаро намекунанд дигар, агар бикунӣ мегӯянд ки чаро инқадар тез мекунанд. хулоса бо мо як бо хоси дигар дорем ки мақсад ҳамин ҳар подписчикое ки ҳастад дар куҷое ки мебинем бисёр бо эҳтиромем, бо ҳамдигарем, мо бо халқем, мо ба ҷо намешавем, дар ҳар ҷо ки мебинем бо ханда, бо эҳтиром ҳар ҷо суҳбат мекунем, сурат мегирем. ин хеле аст. як савол фреҷон, росташро бигӯед, ба рӯйхати сиёҳ ворид кардаед баъзе аз ғайбачаҳои рӯи курпачаро? бениҳоят зиёд. чанд нафар тақрибан? ман ҳар рӯз мумкин 10 то 20 то мумкин 10 то 20 торо қавза карда дар он ҷо мепартоед? бале Дар бале зиндон. бале не ки дар зиндони Маттеош. не ки хеб просто так ҳеҷ вақт ман намекунам. ман ҳар як шахсе ки менависад дромада контентша анализ мекунам. ки аст, чи аст, барои чи навист ва чӣ хел ҳамаша бештар анализ киҳо ин гуна рафтор мекунанд? бештар спамщики, которые одамоне ки ботан бот надорон яъне саҳифаи аслии худашон нест, саҳифаи аслии худашон несту ба фақат роӣ мекунанд ина лайкмон, бола лайкмон, поёна лайкмон, хеле ҳарчи бисёр роӣ мекунанд. ҳамин сабаб мо атвликат мекунанд ай сообщениҳои муҳим, сообщениҳое ки бояд дар вай ҷавоб диҳем, ҳамин спаме ки ино роӣ мекунанд мо атвликат мекунанд ҳамин савол. барои ҳамин вая бисёр мебинам ки агар бениҳоят зиёди баъд роӣ кард вая блок мекунам ки чтоб вай дига моя апликат накуна ин чизи муҳим, барое ки дар байни сообщениҳо ваё яке сообщениҳои муҳим мебиёяд ки вайда бояд ҷавоб диҳем. аз пушти амин спамшико мо бисёр вақт успед намекунем ҷавоб додан, баъд ваё хафа мешаванд ки ако шумо худтон гирифтед мо да ҷавоб наметиҳед, фикр намекунанд ки мо 2 нафарем ваё 124,000. бале номумкин аст, ҳатто аз лиҳози физиологӣ номумкин аст. як дӯстам дирӯз ба ман як қиссаи аҷоиберо гуфт ки як нафар сароянда аст, маъруф аст, номдор аст, ҳатто алоқамандонаш аз 100,000 гузаштааст дар Инстаграм. гуфт ки як нафар барои ман навист гап нест дахидат, ҷавоб надодам, мегӯяд фурсат нашуд ки ҷавоб бидиҳам. хайр баъд аз як 10 рӯзи дигар навист ки ҷавоб те, мегӯяд ки боз вақт надоштам, боз 10 рӯзи дигар гузашт, баъди 10 рӯз навиштааст ки фисину қодами набудӣ. ана бибинем ки о хафа мешаванд вақти дар сообщени ваё ҷавоб наметиҳед. не ки мо медорем ҳар як аса пеш аз блок кардан анализ мекунем ва тарзи рафтор мо мехоҳем дар мо фаҳмондан ки бародаро мақсад мо ҳамон имконияте надорем ки дар ҳама ҷавоб диҳем. мо кӯшиш мекунем ки ҳамин спамчикоя янима кунем ва дар саволҳои шумо ҷавоб диҳем. бисёртар кӯшиш мекунем, мехоҳем ки ҳамон вақти худмона ки сарф мекунем, мехоҳем як саволи муҳим бошад, мехоҳем ягон суҳбати муҳим бошад. фред, Маттеош, ҷумъа тақрибан 2 дақиқа дигар вақт дорем. дар охир ман як саволи хеле мехостам ин саволро пешкаш кунам, мехоҳам ки фурсатро аз даст надиҳам, ҳамин саволро пешкаш кунам. биёед дар бораи конфликтҳои шумо ба фоловерҳо ҳарф задем. ман мехоҳам ки дар бораи конфликтҳои худатон ҳарф бидем. шумо аз хурдӣ бо ҳам будед, аз наврасӣ брек данс мекардед ва омадед 15 сол шумо бо ҳам ҳастед. ин як муддати хеле кӯтоҳ аст. агар бубинед 15 сол шумо бо ҳам ҳастед, як кӯдак таваллуд шуда бошад, навзод 15 сола шуда лакай 15 сол. ин вақти кам нест. дар бораи конфликтҳо шуд 15 сола шуд, подписчики мо шуд. конфликтҳои шумо иҷада ба фикр мо интерес намешавад, барое ки мо умуман надоштем конфликт. ман бовар намекунам агар шумо дар ҳаёт конфликт накарда бошед. нигоҳ кинен, як бор дар ҳаёт конфликт буд ва мо конфликтам ҳисоб карда наметонем барои як мелеч. мо Матеош мега ки ҳамин навора анхе сиёмка ки ман меом ки ман медонам, ман ҳамхе сиёмка кардам. мега не, ту камтар ту медонӣ ман хотиррасон кардам ки ту бояд ҳамхе ки ман гуфтам ту барои чи хотиррасон мекунӣ вақте ки барои чи хотиррасон мекунӣ вақте ки ман ҳамихе кардам. ай ҳамин чи ҳамхе гап ҳам холи ёки овозо баланд шуд, гап задем ҳам хеле қаҳр кардед. навора сиёмка накардем, баъд хаб шиштем ҳамин хеле нимаша сиёмка кардем. и барои чи, барое ки дар 65 бо 65 рафтем ки имина ҳамо атмосфера бошад. атмосфера имина бисёр чизо сабаб шуданд, гирду атроф сабаб шуданд. хулоса аз ҳамдигар наранҷидед? не, камтар хаб шудем, хомӯш шудем, чанд дақиқа? мумкин ягон 10-15 дақиқа хомӯш шудему, ба гуфтем
рафтем пага съёмка мекунем ирӯз намешавад. ин аввалин ва охирин конфликти шумо бале дар 15 сол. дар 15 сол. бале аслан ман мехоҳам ки шумо ҳеҷ вақт ҷудо набошед. хуш омадед матёш ҷон, фред ҷон, ҷума ҷон, ҳамаатон хуш омадед ба радиои Азия плюс. меҳмони барномаи мо шудед. сипос мегӯем, муваффақ бошед ва мехоҳем эълон бикунем ки ҷалб кардани шумо ба чорабиниҳо чӣ қадар арзиш дорад. масалан ман агар бихоҳам ки дар чорабинии худам шуморо даъват бикунам, чанд райдеру мана ин корҳои шумо чӣ гуна аст? мо оиди савол ҳар як касе ки муроҷиат мекунад бо индивидуальный подход дорем. яъне занг бизананд гуфтугӯ мекунед. бале муайян нест. бисёр хуб. набошад шуморо метавонанд пайдо кунанд аз саҳифаи аз пейҷи инстаграми занҷабил бро. бале онҷо телефон ҳаст. телефон нест. фақат ба дайрект метавонанд бинависанд. телефон пеш телефон буд баъд ҳар рӯз бисёр занг мезадам. просто занг мезадам чахчах беҳуда. бале барои мо телефон агиртем фақат бо мисли ки соати яки шаб як нафар занг мезанад мегӯяд ки ман мехоҳам ки барои шаби хуш таманнӯ кунам ва ин шаб хуш буда наметавонад дигар. соати де шаб занг мезанад ҳам додар бугу додар ин суҳбати мо намехоҳам ки ба анҷом бирасад, вале барнома ба охир мерасад. ман худоҳофизӣ мекунам бо шумо, ба бачаҳо, ба фред, ба матеош, ба ҷума як бори дигар сипос мегӯям. раҳмати калон ба шумо. хуш омадед бачаҳо, муваффақ бошед. худоҳофизӣ.